кофирон бо ҳамроҳии ӯ дар чопи мусҳаф кор мекунанд савол баъзе кофирон дар чопи мусҳаф кор мекунанд ва ба мусҳаф даст мерасонанд дар сурате ки коргарони дигар яъне коргарони мусалмон вуҷуд доранд ҳукми ин амал чист ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор агар онҳоро манъ карда тавонед пас онҳоро манъ кунед агар қудрат дошта бошед онҳоро манъ намоед ҷуз мусалмон каси дигаре ба мусҳаф даст намерасонад агар қудрат надошта бошед онҳоро манъ накунед ва ин чиз ба шумо зарар надорад гуноҳ бар зиммаи давлатест ки ба онҳо иҷозаи чунин кореро додааст поёни сухан маҷмӯъ фатово